расман муҳориба дар вазни сабук байни Зубайра Тухуго бо рекорди 25 ва Йоэл Альварес бо рекорди 19-3 рӯзи 12 феврал дар турнири UFC 284 дар Австралия. Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайк розер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московскии област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонанд ки ба кӣ муроҷиат кунанд, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московскии област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. проспекти нав ва аз ҳама ҷанговари ҷавонтарини UFC Раул Росас баъди дебюти худ дар UFC эълон карда гуфт ки чемпиони вазни худ Алҷеймин Стерлингро шикаст дода метавонад. агар ки худи ҳозир ба ман муҳориба барои камарбанд пешниҳод кунанд, ман на танҳо баромада ва ғолиб шуда метавонам, балки ман баромада соҳиби ин камарбандро мекушам ва айни замон соҳиби ин камарбанд Алҷеймин Стерлинг аст. албатта ки муҳорибаи навбатии ман барои камарбанд намешавад, аммо ман тайёрам ки зидди любой ҷангвари топ 15 баромада ӯро фавран шикаст диҳам ва ҳамин гуна бо баромади худ эълони калон мекунам, гуфтааст Росас. Раул Росас айни замон аз ҳама ҷангвари ҷавони UFC буда рекорди 7-0 дорад. санаи таваллуди ӯ 8 октябри соли 2004 аст, яъне дӯстон ӯ моҳи октябр 18 сола шуда буд ва аз рӯи қонун аз 18 сола поён дар UFC баромад карда наметавонанд. аз ҳамин сабаб ҳамин ки ӯ 18 сола шуд, UFC ба ӯ муҳориба доданд ва ӯ ғалабаи фавран ба даст овард. ҳамчунин бояд гуфт ки Раул дар турнири Dana White Contender Series ҳамроҳи Нурулло Алиев баромад карда буд ва ҳар дуяшон ғолиб шуда соҳиби шартнома бо UFC шуда буданд. Раул дебюти худро бо муваффақ гузаронд. акнун мо шумо дебюти Нурулло Алиевро интизор мешавем ки бояд рӯзи 25 феврал баргузор гардад, зидди ки ҳозирашда расман эълон шудагӣ нест. дӯстон, 7 соат пеш яке аз беҳтарин ҷангварони тоҷик, ҷангвари бебоғ ва ҷавони тоҷик Самандар Муродов дар саҳифаи расмии UFC.com ба қайд гирифта шудааст. чӣ гунае ки мебинем ташкилоти UFC Самандар Муродовро дар саҳифаи расмии худ илова карданд ва акнун ӯ ҷангвари UFC аст. хотиррасон мекунем ки Самандар Муродов дар турнири роҳ ба UFC ғалабаи фавран ба даст оварда буд, аммо барои бо UFC шартнома бастан ба ӯ визаи амрикоӣ дар кор аст ки айни замон дастаи Самандар оиди ин чиз кор карда истоданд ва мо умедвор мешавем ки онҳо визаи амрикоиро ба даст оварда соҳиби шартнома бо UFC мешаванд. Самандар Муродов дар вазни нимёна, яъне 77 кг баромад мекунад. ӯ 23 сола буда рекорди 8-0 дорад ва ҳамчунин ӯ чемпиони пешинаи Eagle FC дар вазни нимёна буд. худи Самандар айни замон дар Тоҷикистон қарор дорад ва рӯзҳои наздик бо тоҷири машҳури тоҷик Раҳим Бобоҷонов вохӯрда чунин суханҳо навишт. ассалому алейкум бародарони қадрдон, ман мехостум миннатдории худро ба Акай Раҳим Бобоҷонов расонам барои диққат ва дастгирие ки ӯ ба ҳамаи варзишгарони мо мерасонад. мо боша кӯшиш мекунем ки дар оянда боз онҳоро барои боварияшон ва имкониятҳое ки ба мо медиҳанд ноумед накунем, навиштааст Муродов. аммо боша дӯстон, ба Самандар Муродов муваффақият орзумандем ва баромади ӯро дар UFC интизорем. топови ҷангвари вазни ним вазнини UFC Магомед Анкалаев баъди муҳорибааш дар турнири UFC 282 дар Инстаграм аввалин эълони худро карда чунин суханҳо навишт. салом ба ҳама чизҳое ки ман ин рӯзҳо ҳис мекунам, бо сухан гуфтан душвор аст. мо бо дастам солҳои дароз барои ин ҳадаф мерафтем. шояд роҳи зиндагии ман ҳамин гуна будааст ки ягон чизро ман ба осонӣ ба даст оварда наметавонам, аммо ман ҳамавақт медонам ки куҷо ва барои чӣ мерам. медонам ва боварӣ дорам ки дар ҳамаи кор хубӣ ҳаст ва дар ин кори рухдода ҳам. гунаҳгоронро кофтан намехоҳам, бо кор исбот мекунам ва ҳамаи корро мекунам то ин ки соҳиби ин камарбанд шавам ва ба доварон имконияти қарор бароварданро намедиҳам. бисёри шумо ба ман занг мезанед, менависед ва маро дастгирӣ карда истодаед ва ба ҳамаи шумо ташаккур гуфтан мехоҳам, ба ҳамаи он нафароне ки маро мухлисӣ карда ғамхорӣ карданд. барои ман муҳим дастгирии шумо аст аз он чизе ки дар коғаз навишта шудааст, навиштааст Анкалаев.
дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.